Салом, дӯстони азиз ва подписчикои канали Душанбе Шоу. Ман ҳастам бо шумо Бобоҷон Саидов. Навори навбатӣ ай мошинбозори деҳаи Қурбоншаҳиди ноҳияи Восеай. Беҳтарин мошинои фурӯшиай, бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед. Ссылкаи сарпарасти мо дар комментария мешавад. Шахсоне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман, бародаро, подписаться кунен, дастгирӣ кунен. Видеои нав ба нава интизор шавед, пешкаштон мекунам ва фикротонро баъди видеоро тамошо кунанд, ҳатман дар комментария нависед. Ин ролик бо ёрии 1xBet сохта шуд. Дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед, 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. Барои ин бонусро гирифтан пурра регистрацияро гузарен, дар шотон пул партоен, автоматически бонус ба шумо мегузарад. Ссылкаш дар описании видео. Ина, бародаро, Toyota Corolla як. Соли чанд будака? 2004 сол. Ина салонаш. Чорта электропакет буда. 1,6 буда мотораш. 4 ВД. Коробка передачаш автоматик. Ина, бародаро, салонаш. Монитор, задний камера ҳамаша дорад. Газ ҳамон газ бо газ бензин буда. Салонаш ҳам тозаки хушрӯ буда. Номерош 14 989 14 14 24. Ай, бародаро, чанд таш мегӯри, ака? 65 ҳазор сомонаш мега, бо савдо мешавад. Ҳама каса, бародаро, як лайки монем, беҳтарин мешавад. Номерошонро хай мемонам дар рӯи экран, метавонед занг бизанед, каки ака бо савдо кунед. Ина, бародаро, Опел седан 98 сол. Ина салон, балонашам набуда. Коробка передачаш механика, сидишвориш газам заге ака, газ бензин буда, кондиционер дора. Пробегш 176 000, яксола удёр, яксола тонировка тамоша дошта. Кондиционершам кор мекунад ака? Кор намекунад кондиционер. Ина моторш, бародаро. Чанд таш мегӯяд кайра? 38. 38 000 сомон мега, бо савдо мешавад. Номрот намеяем пештамондагӣ. Номеро барои маълумоти бештар 905 00 50 11. Ина метавонед занг бизанед, хати яка бо савдо кунед. Ина, бародаро, Опел хэтчбек 96 сол буда. Дута электропакет, дута простой, яксола ҳуҷҷат, балонушам намонда. Коробка передачаш механика, кондиционер дошта, люк надора. 441 000 пробег дора. Ина, бародаро, салонаш. Сиди салон буда. Ина моторш, бародаро, 1,6 инжектор. Чашкош кафиягӣ мафтагӣ надошта. Чанд таш мегӯ, ака? 27 000 сомонаш мега. Я номер телефон табти, ака? Номеро барои маълумоти бештар 987 77 58 68. Ина метавонед занг бизанед, хати яка бо савдо кунед. Бо савдо мешавад. Ина, бародаро, BMW тройка 99 сол. Электропакет, салон кожаи сиёҳ. Ина салонаш, бародаро. Коробка передачаш механика. Кондиционер дошта, пробегиш 334 000. Газ, бензин ҳамаша дорад, ҳамаш кор мекунад. 1,8 мотор, яксола ҳуҷҷат, яксола таъмиротка. 43 000 сомонаш мега, боз савдо мешавад. 43 таш гуфтесе. Ина, бардору, 43 000-ш мега, боз савдо. Номеро барои маълумоти бештар 987 16 18 18, 909 55 55 92. Ина метавонед занг занед, хати яка бу савдо кунед. Ина, бардору, Мерседес сечка объёмный, 98 сол, дута электропакет, дута простой. 1,8 моторш буда. Коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин, газ, пробегиш 293 ҳазор. Ҳуҷҷатошам минус мекай бо бародару. 55 000 сомонаш мега, боз савдо мешавад. Я номер телефоном ти, ака, барои занг задан. Я номер телефоном бугу. О. 915 16 83. Ина, марҳамат, занг бизанед, хати ака бо савдо кунед. Бо савдо мешавад ина гуфтагиш. Ина, бародаро, Opel Sedan, 95 сол да, чор баллон нав, чорта простой дарош, яксола ҳуҷҷат дорад. Мотор 1,6 простой, сӯзишвориш бензин, газ, кондиционер надорад. Коробка передачаш механика, 281 ҳазор пробег дорад. Мошини свежияка, ягон ҷо задагӣ, пусидагӣ надорад. 30 000 сомонаш мега, боз савдо мешавад. Ина, бародаро, 27 000 сомон ҷой мешидагиш буда. Ина номеро барои маълумоти бештар 918 10 13 14. Метавонед занг бизанед, хатияка боз савдо кунед. Ина, бародаро, Toyota Corolla 1, 2004 сол, чорта электропакет. Ина салонаш. Баллоношам хай нава. Коробка передачаш механикай. Бародаро, кондиционерам дошта, газам загия, тоқа бензин, тоқа бензин да. Ина, бародаро, ҳуҷҷатош ҳаст, як се чор моҳ ҳуҷҷат дорад. Чанд таш мегӯ, ака? Шаста 60 000 сомонаш мега, боз савдо мешавад. Ина, бародаро, я номер телефоном ти, ака? 909 14 15 25. Ина, марҳамат, занг занед, хати яка боз савдо кунед. Боз савдо мешавад нархи гуфтагӣ. Ина, бародаро, Opel Sedan, 93 сол буда. Ина салонаш. Ина салонаш. Пробегиш 321 ҳазор, газ, бензин, моторш 1,6, ҳуҷҷатош тамом шудагиай. 23 ҳазор сомонош мега, боз савдо мешавад. Аҷа бозора. Номерои телефон табгу. Шидаги вообще надорам. Шидаги ягон гӯш надошт. Балон навай. Балонушам пачка заги. Номерои телефон табгу. 985. 985 41 17 42. 41 17 42. 41 17 42. Ина метавонед занг занед, қатъи яка боз савдо кунед.